муҳоҷирони тоҷикро бо кадом шартҳо ба Кореяи Ҷанубӣ мефиристанд? Радиои Озодӣ бо санади фиристодани коргарон аз Тоҷикистон ба Корея шинос шуд. ёддошти тафоҳум барои фиристодани коргарон аз Тоҷикистон ба Корея 30 октябри имсол дар душанбе имзо шуд. намояндагони вазорати кору муҳоҷирати Тоҷикистон гуфтанд, интизор меравад аз оғози соли 2025 фиристодани коргарон ба Кореяи Ҷанубӣ сар шавад. коргаронро чӣ гуна интихоб мекунанд? танҳо агентии бо кортаминкунӣ дар хориҷа ҳақ дорад коргаронро ба Корея фиристад. ин ниҳоди зертобеи вазорати меҳнат аст. дигар ягон ширкат ҳаққи фиристодани коргаронро надорад. рӯйхати муҳоҷиронро мақомоти Тоҷикистон пешниҳод мекунанд. корфармоён дар Корея ба коргарони даркорӣ шартнома мефиристанд. пеш аз сафар коргарон бояд забони кореягиро омӯзанд. коргарон пеш аз сафар ва баъди расидан ба Корея аз ташхиси тиббӣ мегузаранд. онҳое ки бемории ҷиддӣ доранд ба Тоҷикистон баргардонида мешаванд. хароҷоти сафарро худи коргар пардохт мекунанд. ҳаҷми ин маблағ баъдан эълон мешудааст. танҳо шахсоне аз 18 то 39 соларо ба Корея мефиристанд. инҳоро ба Корея намефиристанд. онҳое ки дар Тоҷикистон ҷиноятҳои вазнин карданд, пештар аз Корея ихроҷ шуданд. баромаданашон аз Тоҷикистон маҳдуд шудааст. коргарон ҳақ доранд 3 сол дар Корея кор кунанд. муҳоҷирон баъди хатми шартномаи корӣ бояд Кореяро тарк кунанд. онҳое ки ба кори худ содиқ буданд, пас аз 1 моҳ метавонанд баргарданд. шартҳои аввала пурсида намешаванд. агар коргар ғайриқонунӣ кор кунад ё ҳуҷҷати қалбакӣ пешниҳод кунад, аз Корея ихроҷ мешавад. ёддошти тафоҳум ба муҳлати 2 сол имзо шудааст. мақомоти Тоҷикистон мехоҳанд роҳи муҳоҷирони тоҷик ба ҷуз Россия ба дигар кишварҳо боз шавад. тибқи ҳисобҳои гуногун беш аз 5000 муҳоҷири тоҷик дар Корея кор мекунанд.